ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ. Мардуми ютуб ҳама каса созен хубен. Ирӯз 3 декабри соли 2024 бари шумо навор кардем 1000 рубл 101 сомонае камтар боло рафт. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, хона, мошин, квартира, техника чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен. навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастаем. фурӯши сабзиҳо дар дохили Душанбе. баъдан хонаҳо дар ноҳияи Фархор, ноҳияи Данғара, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, шаҳри Леваканд, Сарбанди Пешина. баъдан дар дохили Душанбе хонаҳои заминӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ дар якчанд нуқтаи Тоҷикистон, ис ноҳияи Шоҳмансур, ис Фирдавсӣ, тарафҳои Зарафшон. хулас навора бо диққат тамошо кунед. беҳтарин хонаҳо баҳри шумо. видеода лайк монен, дар канал подписатсия кунен, навора максимални дастгир кунен. Саудо ТВ навора сар мекунад бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин сабзиҳои фурӯшӣ. сабзии резакардаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Гипразем деҳаи Қаҳрамонда қарор дорад. пеши заправкаи Зуҳруда мега қарор дорад. мақсад нафароне ки тӯи маъракаҳо гузарондани ҳастен, ин рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунен. шумо да тайёр карда падзаказ тайёр мекунанд. ногуфтанам ona ки сабзиҳошон дӯстон ба даст реза мекунанд. хеле аппаратҳо қатъӣ нестай. ҳамеша мегӯм марама занг занен. назар ба бозор дӯстон нархшон арзондаракай. занг занен пушаймона мешавем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоҳати 3 сотих. шаҳри Бухтар, Леваканд, Сарбанд, Кушонёнда қарор дорад. нархша мега 300 000 сум. рақамҳои дастӣ 6464. маълумотоша пурра гӯш кунен. Саудо ТВ нақлтон мекунад. кӯчаи Спитамент. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. евроремонт. боз аз пеш омада мебинен. ҳама шароитҳоро дора. ванна, ҳоҷатхона, забори баланд кардагӣ, дарвозаи нав па нав часпондагӣ, об светаш постоянӣ ҳастай. хулас хона фасон кардагиай. проста медорен зиндагӣ мекунен. нархшам 300 000 сомонӣ мекунад. ина хона мана хона. успет кунен, маслиҳат кунен, занг бизанен, чахчах карда бигирин ша. бачако чанқа метонен лайк занен, чанқа метонен подписатсия кунен. чизе ки дорен роӣ кунен. рафта навораш мекунем хидмон. бе ягон пасредик дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем. савдо карда бутем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ чӣ хел мебинед. инами хона ана дохили хона 5 комната 5 сотих замин масоҳат. ноҳияи Данғара, мактаби 48-та пешишта қарор дорад. хона ҳами хеле кардагӣ, ҳамиқа халос кардиян. 185 000 меган ки бо савдо ҳам мешавад. мардуми ютуб, мардуми Данғара, ина марамат. касоне ки аз Данғара хона хариден ҳастен, 185 000 мега савдо мешавад. хоб пешаи хариди хона рақамошонро занг бизанен ки ҳамин хонаро фурӯхт ё ки нафурӯхт. просто бисёриҳо занг мезанад ки хонаро рафта мебинем уже савдо кадай. хеле хеле просто аввал занг бизанен бачаҳо, маслиҳат кунен, баъдан рафта аз пеш бинен, баъд сумора битенда ба номтон афол меткунен, зиндагиро сар бикунен. мақсад 185 та бо савдои хубам дора. занг задан маслиҳат кунен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира 3 этаж 30 квадратни метр. нигоҳ кунен. 3 этаж 30 квадрат. Душанбе да, шаҳр Душанбе
338,000 сум нарх. Просто хона бо тамоми санъатчай ҳамаи чиза чораҳош қати мега савдо мекунем, аз ҷумла кондисионер, холодильник, қолин, курпачаҳои нав, обсвети шаҳрӣ, канализатсияи шаҳрӣ дора, техпаспорт дора, кӯчаи мошинбозори пешина, қарибии ибразем, пишти мактаби 50, садиқи замонавӣ, либои транспорт мерава мега. Хулас места просто хароши места, ҷои беҳтарин дар қарор дорад. 338,000 сум фурӯхта мешавад. бачаҳо, як гаптон бугум, по-братски да, как додаратон мегумтона, як ма додар шумода. айни ҳол хонаҳо беҳад қиматанд. инами хонара бинен чӣ хел фасон хушрӯ тавсиятон метем занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷра 3 сотиқ замин масоҳат дорад дар 7 километр шаҳри Душанбе. нархшам 380,000 сомонӣ. ховарон 7 километр 3 сотиқ дудархона, мақсад боз як хоначаи майдаи гаҳ коридоршда. ошхона, баня ҳамаш ҳастае. алиша мешава ба як хонага ё духонага боша мега алиша мекунем. инами хонаҳай, инами состояние кардагиай 380,000 сум нархаш 3 сотиқ. ака ҳастаи нафарое ки любители квартираҳанда, сексиёда мехоҳанд зиндагӣ кунанд, ҳастаи нафарое ки сексиёша савдо мекунанд ва хонаҳои заминӣ мегиранд. мақсад инами хеле вариантҳо қати хонаҳоро дар канали Саудо ТВ фурӯшта мегузорен. инами хонара метонен 380 бо савдошам бикунен, маслиҳат карда бигирен. 380 суми кам нест, неки хона ҳам ремонти бадам надорад. дӯстон, маълумоти бештар оиди хона WhatsApp 88 38 ҳозир занг бизанед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар Душанбе, рӯдаки 7 километр деҳаи Сангтуда дар қарор дорад. 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин, обши умумиями масоҳати заминаш 250,000 нархи хона. рақамаи WhatsApp 5104 метонен занг бизанен, масъя кунен. ҳамирӯза наворда дӯстон, бовар мекунен аз Душанбе бисёртар мондем. мебинем аки дастгирӣ бисёртар шава, агар бо аз Душанбе мемонем бисёртар. яке дастгирӣ кам боша, агар бо ҳамо ай ҳар як нуқтаҳо мемонем да. хулас дастгирӣ чанд қад зиёд шавад, лайк чанд қад зиёд шава, поделитсия ва подписатсия бисёр шава, агар комментариҳо беҳтарин бошава, агар мо ҳам аз ҳамо дохили Душанбе хонаҳои мақсад нархош арзону хеле хонаҳои басифата зиёдтар набор мекунем. ирӯза наворда хонаҳо камтар қимат ҳам ҳастанд, неки просто медорен зиндагӣ мекунем. ҳам хеле хонаҳоро навортон кардагем, далши навор дар рӯзай то охир тамошо бикунем дӯстон. нашоти хона занг занем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ишам назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷрага 2 сотиқ замин масоҳат дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ки бо нархи 365,000 сум нархша муайян кардан савдош мекунанд. WhatsAppшон 0020 метонен занг бизанен. мега ки бо диққат гӯш кунед бачаҳо азиз, роҳи даромади мошин надора. якум минус. илтимос беҳуда занг назанен. дуюм плюс. қисман бо чизу чора фурӯхта мешавад. сеюм плюс. якта холодильник, 2 дона телевизор, 1 дона мошинаи ҷомашӯӣ, қолинҳо, пардаҳо, тёпли пол дорад. дар спални ва кухни мегам мақсад. 1 дона радиатор дорад, 1 дона термиксам дорад. мақсад савдо карда мешавад. қисман бо чизу чорааш гуфтагиай. минус шамияе ки даромадгоҳи роҳи даромади мошин надора. роҳи даромади мошин бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира, 1 этаж 45 квадратный метр. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. квартира мегирем бачаҳо азиз, худтон бо далши ремонт мекунем. арзонтар ки аст, ба он хотир ремонт талаб ҳастай. мақсад падабои тапатайёр.
کنی مقصد اینمی خیلی سستیانی کدیان معامله داره. این خونه باشه میگه در پایان گیپرازم دروازه چیمتپا قهرمان. خب بعدا دکومتا یکم اتاج 45 کوادرات دومی دی اتاجه های اینمی دومی میبینین انا همیجا قرار داره. دوستان عزیز امی قگه 230 تا میگن دیم اتاجش تا یک اتاجه با خودم مساعد میکنین موجود بایشان فروشان خیلی مسئله قطعی هیچی نگفتن تولکا دیم اتاج باید فروخته بشوه 230,000 سوم. دوستان عزیز زمین ماشین خونه چیزی باشه در واتساپ ما روی کنین. بعدا اگر رفته خونه هاتون نوار کرده خودمون جیوی ویدیو کنیم خیلی باز با سودوز پیشتر زیادتر میرانسون. میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو حجرگاه کوارتیرا در هفتم آشیانه 53 کوادرات متر شهر دوشنبه ناحیه طرفای زرافشان ناحیه سینو زرافشان دا قرار دارد. 364,000 سوم نرخی کوارتیرا. تعمیر خانه میگه با صفت زمانوی. دوم اصلا 20 اتاجه خانه در هفتم اتاج دکومتا. تیرزه های میگه امی خانه میگه روحان نگاه میکند. مقصد زیخ شدن در تیرزه های میکنن هوای توزه سویجی وزخ میگیرن. اوب سویت دومی میگه اکای بیک سبورای حجت شرطنامه صدفویزه هسته در نزدی خونه میگه گیمنازیا مکتب ورزشگاه بزرگ جایگیر هسته. حالا لیفت نداره نکی نو لیفتا چسبون دستن انشالله با نزدیکی لیفت هم میچسبونن. خلاصی گپ مردم یوتیوب پادپیچکوی جونی ما گفتیم ما پای فیروزه که لایک را بزنین چند کامنتونین پادپیست سکانه فراموش نکنین. میگذاریم با دهمین خانه فروشی. خانه فروشی است که 3 حجرگاه 4 سوتیخ مساحت افتاباز 18 ناحیه فرخورد قرار دارد. 223,000 سوم نرخی خانه. اینمی خانه میبینین این میره 223 تا میگن سوداش میکنن. باز اکی خلاکی 223 تا هم سومی کم نیستایه. اکامون نرخورا مردم یوتیوب کم ترک ارزون ترک کمونین مراد نفروی که مراد تماشا میکنین چیز نواری مو خونه روی میکنین که امی خونه هاتون کم ترک پریدومت نرمال لیکنین که شتوب امی سینه دمی از نمیارزه. بعدم پگه سودو نمیشه میگه که اکای سودو تیوی هیچ که زنگم نزد مقصد سودو نشید. خیلی اکی دوستانی عزیز امی نرخورا قیمت بد میمونین مردم سوم نداره که بخره. 3 در خونه کلیدور اردنی بانیا حجت خونه در درونش رایون رو بروی افتابازه 18 معلومات بیشتر دوستان زنگ زنید اویدی خونه. میگذاریم با 11مین خانه فروشی. خانه فروشی است که 3 حجرگاه 6 سوتیخ مساحت دارد. جماعت دهاتی استقلال شهر ترسونزاده ریگری پیشینه 210,000 سوم خانه کروبکا فروخته می شود. با کریپیچی پخته خانه را برداشتن. جماعت دهاتی نواباد دهه استقلال 6 سوتیخ زمین 3 خانه با پیشدالان با کریپیچی پخته خانه برداشتگی نشد. مسئله حجتو را گیریم اگر میگه که حجتوش هم 100% های کمبودی نداره. خودتون با معلومات بیشتر رقم های 80 88 زنگ دارین. خانه هایی که روی میکنین نه تنها در کانال سودو تیوی بلکه در کانال اوتو تیوی و توپ خانه ها و خانه تیجه و سودو تیوی و تیک توک اینستاگرام خلاص بچه ها عزیز همه طرفه رکلام فسانش میکنیم که حرکت میکنیم همین خانه هاتون سودو شود. نمره ما برای رکلام کردن ماشین زمین خانه کوارتیره چیزی باشه در واتساپ روی کنه رکلام که فروش نمیگذاریم. نشد آدمایی که کامناتا میکنن کو خیلی ارنده کوارتیره ارنده کامناتا یا نفرایی که خانه هاتون ارنده میسپرین بارداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین فقط در واتساپ نویسونین نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک را مونین ماکسیمال پادپیست سکنین زنده و سربلند باشین.